assalomu alaykum do'ston va подписчикон азиз. Дар навори имрӯза барои шумоён 10 сар барраҳои фурӯше барои шумо пешниҳод мекунем. Барраҳои хисори тозаш до'стон азиз, видеорӯро то охирша тамошо кунтон. Агар ки барраҳо маъқул бошагар боз наздик рафта бентон баъдан харидор намоитон до'стон азиз. Ҳамаги 10 сар барра до'стон азиз, 4 донаш хушхол барра, 6 та дигараш солуқ барра, ҳамаш барраҳои калон до'стон азиз. Декабрский барраҳо ҳамаша хурду хӯрокаш саломатиш зур. Айни ҳол барраҳо ягон хел камбудиш нест до'стон азиз. Пеш ақафу айёнаш ҳама тарваша навор гирифтем. Тамошо кунтон. Маъқул боштагар мана рақамои телефон дар поёни экран ҳаст до'стон азиз. Нархашам қимат намегӯем, мо ҳама вақт бо нархи дастраст мемонем, шутоби ки гифтиги одам баракева до'стон азиз. Адресои мо Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Гафуров до'стон азиз. Барраҳои хурду хӯрокаш ҳамаш тама тарафаш зур. Агар ки ба нияти мол кардане боштагар марама до'стон азиз, имина ҳамаш сиёҳаш до'стон азиз. Якта зардаша, иминаш зардтар до'стон азиз. Инам мӯяш зардоне ки насамле сиёҳаям. Обши 10 сар. Холас калон нарху навош до'стон азиз бо нархи 10 сар аст сӯрошни фурӯхта мешавад. Кадоматон успед кунтон харидор намоитон. Масали нархаш бигӯдем агар нарху навош до'стон азиз 1550 сомонӣ боз камту муомила дорад. Плюс масали дастафкаш бе ягон мушкил любо ҷои Тоҷикистон дастафка дорад. Агар гуфтаги нархҳо зиёдтар ё камтар карда масали дастафкаша ташкил мекунад соҳиби мол до'стон азиз. Харидор боштон агар марамад барраҳои нағз дер намонтон, лайкҳои зер кунтон, меҳмон боштон агар обязательно ҳамин канал ба подписатсия кунтон. Барои тамошо раҳмат до'стон азиз. Видео оянда агар ҳамин хел барраҳо дар кор бошад, обязательно ҳамин канал ба подписатсия кардамонтон. Я бор дигар ҳаматон раҳмат, подписчикон азиз.